Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар деҳаи ҷӯйбу дом қарор дорем, наздикии бозори Балх. Аз ин тараф худи бозори Балх ва роҳ ба сӯи раёсати БДА, яъне управлени ГАИ ва хонаи имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи ҷӯйбу дом, ноҳияи Сино. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз канечкаи маршруткаи 55 то хонаи ҳамагӣ 200 метр. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо бозорча, канечкаи маршруткаи 55, ҳамаи раҳ чӣ хеле ки мебинед асфальт кардаги дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 7.5 сотиқ замин, 2 бинои истиқоматӣ ва 4 дар хона мебошад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунем. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Чӣ хеле ки мебинед якум бинои истиқоматӣ дар бараш дуюм бино, ҳамаашон таъмир доранд, таъмирашон ҳам хуб аст дӯстони азиз. Бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чӣ хеле ки мебинед худи ҳавли 4 кунҷа аст дӯстони гиромӣ. ҳавлии калон мебошад. Дар ин ҷо замини холӣ ҳаст. Ин дуюм дари ҳавлӣ мебошад. Дар ин ҷо ба ҳазор метавонед бинои иловагӣ бардорем дӯстони азиз. ҷои холӣ дар ҳавлӣ ҳаст. дар ин ҷо якум бинои истиқоматӣ, дар ин бино такхона, 2 дархона ва коридор ва дар ошиёнааш бошад як коридори калон ва 2 хонаи истиқоматӣ. дар ин бино бошад дӯстони азиз, боз 2 ҳуҷраи дигар, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона ҳаст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. бочка 1 тоннага дорад. аз 2 тараф об меояд дӯстони азиз. ҳама дарахтҳояш мевадиҳанда, ҳуҷҷатош 100% аз якум бино шурӯъ мекунем. даруни бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед як коридори калон метавонед ба ҳамчун ҷои мешитагӣ табдил диҳен. дар ин ҷо якум ва дуюм ҳуҷра. якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хуб мебошад дӯстони азиз. таъмири дуюм бино дӯстони азиз нав мебошад. ин бошад дуюм ҳуҷра. дар ин ҷо тақхона дӯстони азиз мисли боло мебошад дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки мебинед коридори калон, як ҳуҷра дӯстони азиз. дар он ҷо чизҳои соҳиби хона ҳаст, ба навор намегирем. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамааш меистад дӯстони азиз. яхдон, кухни гарнитур, мебел, техника, қолино, глемо. фишори обам хуб мебошад. хона бо барқ ва об таъмин аст дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед ин биноям таъмираш ҳам хуб аст. ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона. дар ин ҷо ҳаммом. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. ин бочка 1 тоннага мебошад. дар ин ҷо дӯстони азиз калодицкандагиан 2.5 ба 2.5 мебошад ва чуқуриш 3.5 метр аст дӯстони азиз. калодици нав, калодици калон. дар ин минтақа дӯстони азиз деҳаи Чортепа, номи пештараш ҷӯйбу дом мебошад. нархи 1 сотиқ замин қиматтар аст. нархи худи ҳавлӣ бошад $75,000. боз савдо мешавад. муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран.
ватсап доранд аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, мактаб дар наздикии хона тақрибан 400 метр, бозорча, канечкаи маршруткаи 55 ва 48 дар наздикии хона, маршруткаи 55 то 46 ва калхози Россияра меравад. Дӯстони азиз, маршруткаи 48 бошад то фурудгоҳа меравад, то стари аэропорта ҳамон тарафо. барои ҳамин бо транспорт мушкилӣ нест ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. Якум дароза ин бошад, дуюм дари ҳавлӣ мана ҳамин гуна мебошад. дӯстони азиз, ҳамаш асфали кардагӣ. марҳамат.